Салом, тамошобинони азиз. Ин рӯзномаи озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи доноии китоб» аст, ки тариқи телевизиони Баҳористон пешкаши шумо мегардонем. Албатта, ин рӯзи нахустини баргузории даври ҷумҳуриявии озмуни «Фурӯғи субҳи доноии китоб» аст ва бояд қайд намуд, ки телевизиони Баҳористон номинатсияи кӯдаконаро пайгирӣ менамояд ва айни замон низ мо дар китобхонаи миллӣ қарор дорем, дар назди толори бачагона, ва биёед вориди он мегардему мебинем, ки иштирокчиён ба чӣ корҳо машғуланд ва худро пеш аз баромад ва баъд аз баромад чӣ гуна эҳсос мекунанд. Бо мо буданро фаромӯш насозед. Рафтем. Имрӯз дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» оғоз гардид. Дар он 442 нафар иштирокчӣ, аз ҷумла 229 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва ибтидоии касбӣ, 83 нафар донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ва баъди дипломӣ, 130 нафар омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун аз рӯи панҷ номинатсия ширкат меварзанд. Дар номинатсияи кӯдакона бошад, зиёда аз 70 нафар ба даври ниҳоии озмун роҳхат ёфтаанд. Тамошобинони азиз, ҳаво дар шаҳри Душанбе бениҳоят сард аст, вале ин монеъ шуда натавонист, ки иштирокчиён аз тамоми гӯшаю канори ҷумҳурӣ ба ин ҷо оянд. Ва бояд гуфт, ки телевизиони Баҳористон маҳз номинатсияи якум, яъне хондан ва аз бар намудани адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳиро пайгирӣ менамояд. Ва қайд кардан ба маврид аст, ки ин ҷо иштирокчиёни зиёде, беҳтаринҳо ва ғолибони даврҳои гузашта аз шаҳру ноҳияҳо ва ҳамзамон аз тамоми гӯшаю канори Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъ омаданд ва байни худ сабқати дониш хоҳанд кард. Дилҳо хеле гарманд ва ин ҷо пай бурда намешавад, ки иштирокчиён байни худ рақобат хоҳанд кард, зеро ҳар яке бо дигаре такрор мекунаду бо яке шеър мегӯянд. Ва хуб, биёед аз ҳолати дигари иштирокчиён шинос мешавем. Бо мо бошед. Боиси зикр аст, ки озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб» аз соли чорум аст, ки дар кишвар баргузор мегардад. Бо амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 3 феврали соли 2022 тасдиқ шудааст. Сарпарасти озмун Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, масъулони баргузории озмун вазоратҳои маориф ва илм, фарҳанг, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила ва Китобхонаи миллии Тоҷикистон мебошанд. Бинандагони гиромӣ, ин ҷо ҳамагон машғули хониш ҳастанд ва хуб, биёед аз ҳоли онҳо пурсон мешавем. Ассалом. Ассалом. Номи шумо? Мо аз телевизиони Баҳористон. Чӣ ном доред? Ман Исломова Бибиоиша, дар шаҳри Ҳисор. Хонандаи синфи чандум? Ҳафтум. Ҳафтум, беҳтарин аст. Мегуфтед, ки айни замон чӣ китобро мутолиа карда истодаед? Дониш аз Азизи Азиз, донишманд ва девдарахт. Хуб, дар саҳифаи чандум омадед? Саҳифаи 46. Саҳифаи 46, беҳтарин. Ва мегуфтед, ки имрӯз ба фикрам аллакай навбати шумо фаро мерасад, ҳа? Ба фикрам, бале. Вале шумо бовар доред, ки ҳамин китобро ба анҷом мерасонед? Бале. Чанд китоб дар умум мутолиа кардед? 200. 200 кам нест? Намедонам. Инро аъзои ҳакамон медонам. Хуб, ба фикри худатон, яъне шумо ҷои чандумро мегиред? Аку ба инаш боварӣ надорам, вале боварӣ дорам, ки сазовори ҷои намоён мегардам. Беҳтарин аст. Мо низ умедвор ҳастем, ки шумо ҳатман яке аз ғолибони даври ҷумҳуриявию озмуни «Фурӯғи субҳи доноии китоб аст» мегардед ва номи Ҷумҳурии Тоҷикистонро боз ҳам баландтар мебардоред. Амихел не? Хуб, ба шумо барор мехоҳем, китобатонро хондан гиред ва ба мо низ тавсия диҳед. Тамошобинони азиз, дигар иштирокчиён моро интизоранд. Бинандагони гиромӣ, ин ҷо дуре нарафта мебинем, ки як иштирокчии дигар низ машғули китобхонӣ аст ва биёед пурсон мешавем, ки ин кас кист. Салом, худро муаррифӣ кунед. Абдулмаинова Меҳрона ҳастам, хонандаи синфи сеи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ба номи Элчибеков Отамбеки ноҳияи Рӯшон. Яъне гуфтед, аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон омадед, ҳа? Бале. Дар роҳ чанд соат омадед? Дар роҳ 7 соат омадам. 7 соат дур буд, ҳа? Бале. Хаста шудед? Не. Дирӯз омадед ё ин ки чанд рӯз пеш? Чанд рӯз пеш. Беҳтарин аст. Ва мегуфтед, ки ин ҷо чӣ хонда истодаед? Инҷо китоби Бозор Собир. Лолаи сиёҳ. Лолаи сиёҳ. Шеърҳояшро медонед? Аз Бозор Собир. Бале, медонам. Беҳтарин. Хуб, барои мо як шеъри писандидаи худро қироат кунед. Шеъри писандидаи ман аз Юсуфҷон Аҳмадзода, «Дунёи китоб». Дунёи китоб даргаҳи нур, фарҳанги ҷаҳони ҷовидона. Гар хонае бекитоб бошад, торик басад чароғи хона. Дунёи китоб қуллаи кӯҳ, зин қулла раҳи фаромадан нест. Дунёи китоб бешаи сабз, зин беша раҳи баромадан нест. Ташаккури зиёд. Имрӯз аллакай навбати шумо аст, ҳа? Шумо хонандагони синфҳои аз як то чорум, бинандагони азиз, чӣ тавре ки медонем, имрӯз баромад хоҳанд кард ва шояд иштирокчии барномаи мо, аниқтараш ҳамсӯҳбати мо, яке аз нахустин иштирокчиён бошад. Дар дил тарс нест? Не. Наметарсед? Наметарсед, ки ба ягон савол ҷавоб дода наметавонед? Не, тарс надорам. Агар росташро гӯед, мегуфтед, ки кадом саволро мехоҳед, ки ба шумо диҳанд? Савол мехоҳам, ки саволҳо бисёртар аз афсона диҳанд. Ту аз ин афсона чиро фаҳмидӣ? Дар ин афсона симоҳои асосии матн киҳо буданд? Аз ҳама саволе, ки аз он метарсед, кадом бошад? Луғат. Луғат? Бале. Хуб, мо ба шумо бовар дорем, ки шумо бо дасти холӣ аз шаҳри Душанбе намеравед ва ҳамчун ҷоизадори ин озмун ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бармегардед. Хуб, ба шумо барор хоҳонем, хонданро идома диҳед. Ассалом, номи шумо чӣ? Номи ман Биби Марьям. Биби Марьям, чанд солаед? Ман 11 сола ҳастам. Дар гурӯҳи хонандагони аз синфи 5 то 11 иштирок мекунед ё ин ки як то чор? Аз як то чор. Офарин. Чӣ хонда истодаед? Ман китоби афсонаҳо аз бародарон Гримро хонда истодам. Бародарон Грим, бениҳоят хуб. Ассалом, номи шумо чӣ? Номи ман Зебонисо. Зебонисо, беҳтарин ном. Шумо набиратонро ҳамроҳӣ мекунед ё ин ки духтарча? Муаллима. Муаллима. Омода сохтани як хурдсол, ки ҳушу гӯш ба бозӣ аст, душвор нест барои чунин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ? Агар хоҳиш бошад, кӯшиш бошад, хоҳиши худи хонанда бошад, душвор нест албатта. Ака, ҳамира бигем, ки ҳам ма бибиш мешам, ҳам омӯзгорш. Хуб, ҳам бибӣ, ҳам омӯзгор, офарин. Шуморо бибиятон ҷанг намекунанд барои он ки хон, хон? Бибиям мегӯянд, не, ки ман бисёртар ба ҳамин хондан шавқу рағбати зиёд доштам ва барои ҳамин дар озмун иштирок кардам. Шумо аз кадом вилоят ба ин ҷо омадед? Вилояти Хатлон. Беҳтарин аст. Дар роҳ чӣ гуна буд ҳиссиёт ба ин ҷо омадан? Дирӯз омадед? Албатта, дирӯз омадем. Ҳиссиёт моро ҳиссия ҳиссиёте фаро гирифт, ки ҳами ҳар як гумон ба ёдамон меояд, ҳар як гумон мекунем, ки оё муваффақ мешида бошад ё не. Танҳо як шогирд доред ё ин ки якчанд? Якчанд шогирд дорем. То сатҳи вилоят омадан, ин сатҳи вилоята ҷои якум гирифт, ҷои аввал. Беҳтарин аст. Ҷои аввал мукофот чӣ буд? Мукофот ифтихорнома, дастаи гул ва мукофоти пулӣ доданд. Мукофот пулӣ чӣ қадар буд? Мукофот пулӣ 3000 сомонӣ буданд. Ба чӣ сарф шуд? Ба ҳамин чоп кардани шеърҳои хондаамро, барои ҳамин чизо сарф шуд, ки то ин даври ҷумҳуриро оварда, ҳамин номинатсияҳоямро инҷо пешкаш намоям. Бениҳоят хуб, ташаккури зиёд, ва мо низ бовар дорем, ки шумо ҳатман муваффақ мешавед ва аз ин ҷо дасти холӣ намеравед. Саломат бошед. Хуб, китобатонро хондан гиред. Тоҷикистон, ёдгори ақли-сомон, Тоҷикистон. Инак лаҳзаи хеле ҳассос фаро расид. Баъд аз омодагиҳо аввалин иштирокчӣ ба назди ҳакамон даъват шуд. Озмуни имсоларо дар номинатсияи якум иштирокчӣ аз гимназияи рақами дуюми шаҳри Душанбе Меҳрангез Зуробекова оғоз бахшид. Ба озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» хушомадед мегӯем ва ту хушбахт ҳастӣ, ки озмуни имсолаи «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» бо суханронии ту, бо иштироки ту, бо баромади ту оғоз ёфт. Ҳамин озмун, ҳамин иди миллӣ барои ту ҳам муборак бошад. Хуб, модоме ки ин озмуни ҷумҳуриявӣ ҳаст, мо мехоҳем, ки дар васфи Тоҷикистон як шеър бихонем. Шеър аз эҷодиёти устод Ҷамолиддин Каримзода бо номи Тоҷикистон. Бӯстоне чун ту ҷонпарвар надорам, ғайри ту ман давлати дигар надорам, сарвате ҷуз ту ба баҳру бар надорам, ту барои ман чу ганҷи бебаҳоӣ. Тоҷикистон ёдгори оли сомон, Тоҷикистон ифтихори оли сомон. Тамошобинони азиз, иштирокчии аввал аз шаҳри Душанбе вориди саҳна гашт ва айни замон аз наздикони ӯ пурсон мешавем, ки дар чӣ ҳолат қарор доранд. Мебинем, ки аллакай фарзанди шуморо ба толор даъват намуданд ва шумо низ курсии худро ба пеш кашида дар назди монитор нишастаед. Чӣ эҳсосе шуморо фаро гирифта? Албатта, як эҳсоси ҳам каме хеле ваӣ дорам, тарс нею, ҳаяҷон, бале, ҳаяҷону дуюмаш як ифтихормандӣ, ки фарзанди ман аз ҳама пеш якум даъват кардан, вай кардан. Хай, вақт довар аст, Худо хоста бошад, мумкин соҳиби ягон ҷо шавад. Гап дар сари вай нест, ки ғолиб мебарояд, намебарояд. Ҳақиқати ҳол ҳамин аст, ки тамоми ҳидоятҳои Пешвои муаззами миллатро дар амал татбиқ намояд. Ташаккури зиёд. Хуб, ҳоло дар ана ҳамин мониторе, ки шумо дар наздаш нишастаед, фарзанди шумо намудор мешавад. Чӣ мегӯед, бо дили худ чӣ гуфтан мехоҳед? Худованда зора мекунам, ки ақлша расо кунаду забонакша бурро гардонаду бо сари баланд аз ҳамун толор бирояд. Ташаккури зиёд. Кор хоҳонам барояш. Саломат бошед ва мо низ бовар дорем, ки ин ҷо интизориҳои шумо ва ин ҳаяҷони шумо бефоида нест ва ҳатман ғолиб мебарад. Саломат бошед, ҳазор раҳмат барои шумо. Ташаккури зиёд. Тамошобинони азиз, албатта, чунин ҳиссиёт дар вуҷуди ҳар як инсон, ҳар як мураббӣ, ҳар як муаллим ва ҳар як падару модаре, ки ин ҷо қарор дорад, чунин ҳиссиёт қарор дорад ва бояд гуфт, ки ҳар як шахс мехоҳад, то фарзанди ӯ ғолиб барояд. Вале ногуфта намонад, ки танҳо беҳтарини беҳтаринҳо метавонанд ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» гарданд. Бо мо буданро фаромӯш насозед. Меҳрангез Зуробекова хонандаи синфи чорум буда, дар гурӯҳи якум баромад мекунад. Бояд қайд кард, ки солҳои пешин низ Меҳрангез дониши худро дар ин озмун санҷида буд. Аз он ки ғолиб намеомад, роҳ афтода намешуду донишашро бештар мукаммалтар менамуд. Кӯшишу талошҳояш буд, ки имсол тавонист иштирокчии даври ниҳоии озмун гардад. Эй монда қадам ба роҳи мактаб, олист мақому ҷоҳи мактаб. Мактаб сабаби ҳаёт бошад, мактаб сабаби наҷот бошад, мактаб ба ту ақлу ҳуш бахшад, мактаб ба ту шаҳду нӯш бахшад. Бархезу гузор хоби худро, баргир ба каф китоби худро. Бинандагони гиромӣ, айни замон иштирокчии нахустин аз саҳна мебарояд ва таассуроти ӯро мебинем, ки чӣ гуна аст. Ассалом, чӣ хел шумо, Меҳрангез? Баромад чӣ гуна буд? Зур. Меҳрангез, вақте ки шуморо аввалин шуда ба саҳна баро гуфтанд, шумо натарсидед? Нагуфтед, ки Камтарак тарсидам. Аз чӣ тарсидед? Аз он тарсидам, ки мумкин ба ягон саволҳояшон ҷавоб натавонам кард. Вале пас аз баромад кардан чӣ? Худамро хурсанд. Пойҳо наларзиданд? Не. Не. Хуб, мо ба шумо муваффақият хоҳонем. Он ҷо наздикони шумо шуморо интизор ҳастанд. Хайр. Бинандагони гиромӣ, ба монанди Меҳрангез садҳо садҳо иштирокчиён пушти толорҳои пурсиш интизорӣ мекашанд ва наздикони онҳо бошанд, аз онҳо зиёдтар тарсу ҳаяҷонро дар вуҷуди худ пайдо намуданд. Ва ин буд рӯзномаи озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст», ки тариқи телевизиони Баҳористон аз рӯи номинатсияи кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ пешкаши шумо гардонидем. Аллакай якчанд нафари дигари иштирокчиён интизорӣ мекашанд ва вориди толор мегарданд. Шакли пурраи онро бошад, метавонед тариқи телевизиони Баҳористон тамошо кунед. Хайр.